Амният гам мезанад ку. Бишин, буд. Айс биё. Айс, иҷа биё ака, будро. Будро магам. Бишин. Афата. Чӣ ном дорӣ худа? Ман Маҳмад Рабӣ. Маҳмад Рабӣ. Бишин, ба гам мезанад. Я мон, мон, мон. На гӯсфанд не, худат бишин. Ҳола чӣ чера? Бишин, бишин. Бишин, бишин. Маҳмадҷон, бишин. Иҷа биё. Э, ма қати гам, Маҳмад. Э, брата. Ма қати тон. Ина бародарон нигоҳ кунед. Гӯсфанд бо Дар 6 ноябр кадом рӯз аст? Рӯзи истиқлолият. Намедонам. 6 ноябр кадом рӯз аст? День Конституции. Конститутсия аз чанд модда ва чанд боб иборат аст? Конститутсия аз чанд модда ва чанд боб иборат аст? Дар моддаи якум чӣ гуфта шудааст? 10 модда ва 10 боб. Аз 100 боб. Аз 10 модда, аз 100 боб. Дар моддаи якуми Конститутсия чӣ навишта шудааст? Фаромӯш кардам. Гул дар болои ракета. Духтарои тоҷик тиктокеранд. Ҳозирашда дар тикток видеоролик.